22 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ таъиншавандаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Вализода Илҳомиддин муовини вазири корҳои дохилӣ таъин карда шуд. Мутобиқи моддаи 9 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи милитсия дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ дар як қатор раёсатҳои дастгоҳи марказии вазорати корҳои дохилӣ, раёсату шӯъбаҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои гуногун кадрҳои соҳибтаҷриба ва ҷавону варзида таъин карда шуданд. Сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳрҳои Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат, Панҷакент, Гулистон, Конибодом, Леваканд, ноҳияҳои Муминобод, Дангара, Хӯросон, Шаҳри Туз, Ёвон, Балҷувон, Спитамен, Мастчоҳ, Айнӣ, Ванҷ, Фирдавсӣ ва Шоҳмансур аз ҳисоби мутахассисони варзида таъин гардиданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои пурмасъулияти таъиншударо ба хизмати софдилонаю содиқона ба давлат ва мардуми Тоҷикистон ҳидоят намуда, ба онҳо доир ба таъмини ҳифзи ҳуқуқу тартибот, волоияти қонун ва иҷрои босифати вазифаҳои хизматӣ дар асоси савганди садоқати худ ва қонунгузории кишвар дастуру тавсияҳои мушаххас доданд. Таъкид гардид ки ба одоби муошират бо мардум, омӯзиши забонҳои байналмилалӣ ва истифодаи техникаву технологияҳои муосири иттилоотӣ дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ, назорати татбиқи ҳамаҷонибаи талаботи нави қонунгузорӣ дар истифодаи дурусти нерӯи барқ, аз раванди таълиму тарбия дар дер намондани насли наврас ва бахусус ба тарбия ва забономӯзии кадрҳои ҷавон дар сохторҳои вазорати корҳои дохилӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд.